салом алейкум дӯстон, салом алейкум подписчикои муҳтарам. Яъне ки ман имрӯз дар бораи мобилизатсия чист, ин мобилизатсия қонуни Федератсияи Русия аст. Шумо медонед баъзеҳо сарфам намераванд ва саволҳо медиҳанд. Ин саволҳои нав ҳастанд. Ман кӯшиш кардам, вақт пайдо кардам барои шумо дар ин саволҳо ҷавоб гардонам. Мобилизатсия чист? Ман ба шумо мефаҳмонам ва шумо метавонед видеоро аз аввал то охир бо диққат гӯш кунед ва метавонед видеоро лайк гузоред, то ки видео паҳн шавад, дигар ҳамватанони мо ин видеоро тамошо кунанду огаҳ шаванд, чунки зиёд ҳамватанони мо дар Федератсияи Русия шаҳрванди Русия низ доранд ва ду шаҳрвандӣ доранд, ҳам шаҳрванди Тоҷикистон ҳастанд, ҳам шаҳрванди Русия ҳастанд. Барои ҳамин аксарият падару модару мо яъне ки бисёртар яъне ки дар ҳолати ногувор мондаанд, ки фарзандони онҳо шаҳрванди Русия ҳастанд ва худи онҳо низ шаҳрванди Русия ҳастанд. Барои ҳамин ман ҳозир қонунан ба шумо мефаҳмонам. Метавонед аз аввал то охир видеоро гӯш кунед, лайк гузоред, класс монед, ба дигарон фиристонед, дар историяҳо монед, то ки дигарон аз ин огаҳ шаванд, ки ман ба забони тоҷикӣ пурра қонунан мефаҳмонам. аввало ҳаминро гуфтаниям, ки муддати чанд моҳҳо буд, ки ман яъне ки ба саволҳои шумо ҷавоб надодам, чунки саволҳои такрорӣ додед. Барои ҳар як саволи шумо ман видео дорам, аз 300 та зиёд видео дорам ва ман ба саволҳои такрорӣ умуман ҷавоб намедиҳам, вақт имконият надорам. Вақте бинам агар саволҳо нав бошанд, баъд вақт пайдо мекунам, ба саволҳои нави шумо ман ҳатман ҷавоб мегардонам. вақте саволҳо додед ман ҷавоб надодам, бидонед ки видео ҳаст дар канали ман, метавонед видеоро худатон кофта ёфта истифода баред. ва навигарии муҳими ман аввал ҳамин аст, ки аз 12 октябри соли 2022 сар карда дар Федератсияи Русия нафароне ки шаҳрвандони хориҷие ки дар он ҷо ғайриқонунӣ зиндагонӣ доранд, кор доранд, ҳуҷҷат надоранд, ҳамаи онҳо аз хоки Русия берун мешаванд. метавонанд нафароне ки имконияти ҳуҷҷат кардан доранд ҳуҷҷат кунанд, имконияти ҳуҷҷат кардан надоранд, барои ягон проблемаҳои ҷиддӣ ба сарашон наомада хоки Русияро тарк кунанд. ва ғайри ин гуфтаниям, ки дар бораи мобилизатсия савол додед. Мобилизатсия ин қонун аст. Ин дар Федератсияи Русия ин қонунро 24 январи соли 1997 Госдумаи давлатӣ лоиҳаашро қабул кардааст ва 26 феврали соли 1997 аз тарафи ҳукумати Русия ин қонун яъне ки тасдиқ шуда ба имзо расидааст. Мобилизатсия маънош чи аст? Вақте ки давлати Русия медонад, ки аллакай масалан чӣ ниятҳои дигар давлатҳо доранд, ӯ аллакай масалан дарк кардааст. Ин кори сиёсатшиносо аст, кори ҳуқуқшиносо нест. Фақат ман аз ҷиҳати қонунӣ яъне закона гуфтаниям, ки ин давлат мехоҳад, ки шаҳрвандонаш тайёр бошанд, шаҳрвандонаш барои ҳимояи давлаташ тайёр бошанд. яъне нафароне ки рутбаҳои баланд доранд, таҷрибаҳои калон доранд, ё ки дар запас истодаанд, нафарони шахсони ҳарбӣ, онҳоро дар мадди аввал, дар навбати аввал онҳоро сафарбар мекунанд ба ҷойҳое, ки он ҷо бояд тайёр бошанду яъне давлати худро яъне ки назорат баранду яъне ки ҳимоя кунанд. ва ғайри ин дар ин мобилизатсие ки 21 сентябри 2022 сол таҳти рақами 647 аз тарафи президенти Русия Владимир Владимирович Путин ба имзо расид, ин частични мобилизатсия мегӯянд. ин яъне ки мобилизатсияи қисман аст, ки яъне ки бояд ки дар ин ҷо тамоми корхонаҳо, идораҳо, муассисаҳои Федератсияи Русия ҳушдор дода шаванд, ки яъне ки рӯйхат аз тарафи военкомат аст ва якҷоя дар ҳамон корхонаҳо, идораҳо, муассисаҳо, ки шаҳрвандони Русия тайёр бошанд. яъне нафароне ки аз синни 18 сола болоанд, бо даъватномаи военкомат рафта хизмат кунанд, тайёр шаванд, онҳоро омӯзонанд. ва нафароне ки яъне синну соли онҳо аз 18 болотар асту онҳо таҷрибаи ҳарбӣ доранд, онҳо хизмат карданд, онҳо низ рӯйхат карда мешаванд ва мумкин ки бурда дар ҳамон ҷойҳое ки ноором аст, дар ҳамон ҷо онҳоро монанд. ва ғайри ин гуфтаниям, ки нафароне ки даъватнома мегиранд, бояд ки худи онҳо дар даъватнома имзо гузоранд ва даъватномаро гирифтан пас бояд ҳозир шаванд. агар ҳозир нашаванд, шаҳрванди Русия бошад, якум маротиба даъватнома омад, ҳозир нашуд, аз 500 рубл то 3000 рубл ҷарима карда мешавад, мувофиқи кодекси административни правонарушении Федератсияи Русия, яъне ки кодекси маъмурӣ. агар дуюмбора яъне бесабабҳои узурнок даъват шуданду нарафтанд, нафароне ки масалан хизмат карданд, яъне ки онҳо таҷриба доранд, онҳо рутба доранд,
онҳо нараванд бесабаби узурнок саркашӣ кунанд, мувофиқи моддаи 328 кодекси ҷиноятии Федератсияи Русия то 2 сол аз озодӣ маҳрум карда мешаванд. Яъне то 2 сол аз озодӣ маҳрум карда мешаванд. Статьяи 328 Уголовный кодекс Федератсияи Россия. ва ғайри ин гуфтаниам ки сабабҳои узурнок мешавад. Нафаре ки қобилияти корӣ надорад метавонад ки наравад, нафари маъюб аст, бемор аст, ё нафаре ки падару модар ё бародар, апаву хоҳари ӯ вазнин бемор ҳастанд, имконият надорад онҳоро танҳо монанд, ё ки ягон кас фавт дида бошад. Масалан ин сабабҳои узурнок мешаванд. Агар ки ин сабабҳо бошанд, далел бояд пешниҳод карда шавад, маълумотнома справка пешниҳод карда шавад. Агар ин далелҳо набошанд, ҳатман агар саркашӣ кунад аз ҳамин рафтан дар ҳамин муқобили ҳамин қонуни мобилизатсия равад, яъне ки ҳам ҷарима аст, ҳам то 2 сол аз озодӣ маҳрум аст. ва нафароне ки масалан аз 4 фарзанд зиёд доранд ё то 4 фарзанд дар оила ҳастанд, онҳо многодетни семья мешаванд, яъне ки оилаҳои серфарзанд мешаванд. Онҳо то ҳадди имкон бояд ки даъват карда нашаванд мувофиқи ин қонун. ва ҳатто донишҷӯён бояд мувофиқи ин қонун даъват карда нашаванд. Донишҷӯён низ даъватӣ намешаванд. ва ғайри ин гуфтаниам ки нафароне ки шаҳрвандони хориҷӣ ҳастанд, онҳоро яъне худи онҳо саволҳо медиҳанд ки ба мо гуфтанд ки агар шумо хизмат кунед, контракт хизмат кунед, 1 сол хизмат кунед, шаҳрвандии Русияро мегиред. ин ихтиёри ҳар як шахс аст, ихтиёри ҳар як шаҳрванд аст. Ин ҷои маҷбурӣ нест. Федератсияи Русия ҳеҷ касро маҷбур накардааст. Онҳо қонунан даъват мекунанд, касе хоҳад контракт мебандад ба муҳлати 5 сол, мисол 10 сол. Касе контракт бандаду 1 сол хизмат кунад, баъди 1 сол шаҳрванди Русияро доро мешавад. ғайри нафароне мегӯянд ки онҳоро дар роҳҳо маҷбуран мегиранд, ҳуҷҷат ҳам доранд, онҳоро масалан даъват мекунанд. ин фикр мекунам ҳамон нафароне ҳастанд ки онҳо қонуни мобилизатсияро хубтар намефаҳманд. ҳамон шахсе ки инҳоро дастгир мекунад намедонад, ҳам ин шахсе ки дар назди онҳо истодааст намедонад. Чунки дар қонуни мобилизатсия гуфта нашудааст ки маҷбуран шаҳрвандони хориҷиро гирифта дастгир карда ба ҳамон хизмат равон кунанд. Дар ягон қонун ин гуфта нашудааст. Нафароне ки чунин рафтор мекунанд, онҳо муқобили қонуни ҳамон давлат рафтор доранд. ин давлатро низ бадном мекунанд. Барои ҳамин қонунро бояд донед, сарфаҳм равед. ва нафароне ки забони русиро хуб медонед, интернет доред, ҳама ҳози интернет доред, дар саҳифаи Яндекс дарояд нависед ки федеральный закон номер 31 о мобилизатсия пурра ба забони русӣ навишта шудааст. Метавонед ин қонунро пурра хонед ва ҳар як модда статьяи ӯро банди ӯро донед. ва 21 сентябри соли 2022 ки частични мобилизатсия президенти Русия қабул кард, инро низ аз Яндекс нависед, мебарояд ҳамаш пурра навиштагӣ. Агар ман онҳоро такрор кунам 4-5 соат видеои ман мешавад. Барои ҳамин метавонед ки ин қонунро низ ин масалан 21 сентябр соли 2022 частични мобилизатсия яъне закон таҳти рақами 647 қабул шуд. Инро низ метавонед ки пурра аз замон интернет аз Яндекс ёфта хонед, мутолиа кунед ва донед ки дар ин қонун чӣ гуфта шудааст, ин қонун барои чӣ қабул шудааст донед ва ба дигарон фаҳмонед. Барои ҳамин ҳамватанони азиз, дӯстони азиз, ман ба шумо яъне ки мухтасар фаҳмондам. Саволҳо бошад дар поёни видеои ман дар комментарияҳо нависед. Вақт шавад ба саволҳои шумо ман ҷавоб хоҳам дод. дар амони худованд бошед. Видеоро лайк монед ва нафароне хоҳед ки видеои ман ба шумо ба тариқи автоматически раванд, метавонед ки яъне ки обуна шавед, подписчики ман шавед, подписатсия кунед ва видеои ман автоматически ба шумо мераванд ва шумо истифода мебаред. Дар амони худованд бошед, бо мо бошед. Ман имрӯз дар пеши ин дарахти анор истода ба шумо видео кардам ва ин дарахтро тамошо кардам. аҷаб моҳи зебо аст, фасли тирамоҳ. худо ҳофиз.